салому алейкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. духтаро имрӯз дар мубинем чӣ хел борон боридистай. ҳаво бениҳоят хунук. ба фикрам, ки аз бо борон сар мекунад. духтаро имрӯз аввало бо ман бошед, маро дастгирӣ кунед. аз бошад ягон чизи бомазза бо ҳам тайёр мекунем. барои мо дар кораи як стакан шира гармтар, 2 дона тухм, ҳамашро якҷоя мекунем. ва 2 қушқи дигар шакар ҳамроҳ мекунем. камтар намак ва камтари дигар равғани маска. духтаро ҳатман 1 қушқчаи дигар дрожжа ҳамроҳ кунем ва баъд орд ҳамроҳ мекунем. хамири мо бояд сахти бад набиёяд, мулоимак биёяд. намехоҳед хамири мо мулоимак омад, духтаро дар муддати ним саат хамир мерасад. намехоҳед хамири мо расид, духтаро тунук кардам. боз ба стакан ман буридам. шумо метавонед ба чӣ қолаби ки доред маҳқули дилтон ба ҳаму бурен. баъде ки буридем ҳамаша дар равғани на он қадар гарм ҳамаашро сирх мекунем. бинед духтаро, ки чӣ хел дам кард ҳамаш. бениҳоят бамазза мешавад. ҳар ду тарафша сирх кунем. духтаро медонем, ки пешакӣ бугӯм, ки ман номаша намедонам. ҳатман ном монем, барои чӣ ки на орзуқай, на чагалдакай, на пичинай. барои ҳам духтаро шумо фикрҳоятонро бигӯед, ки номи и чияй, нависен дар комментария. лекин духтаро ҳатман тайёр кунед, барои чӣ ки ба шумо маҳқул мешавад. иҷа бачаи ман омад барои мара ёрдам кунӣ. дирам ёрдам кардистай мара. бениҳоят завқ дора. ҳар боре ки ман ягон чиз тайёр кунам, ирам меоям мега, ки марам кунам. беҳад завқ дора. чизеро ки агар бачаи ман даст бигира, ҳатман ай дасташ меояд. духтаро ҳамаша пухта гирифтем. ҳозир бошад ман дар шакар тар мекунам. агар хоҳем, ки камтар ширинтарак бошад, дар шакар тар мекунем. духтаро ҳатман тайёр кунед. дарунаш бениҳоят ковоки мулоим мебиёяд. аллакай кӯдакои ман хӯрдан. бениҳоят маҳқулшон шид, мадам маҳқул шид. ҳатман тайёр кунед, духтаро. фикрҳои худтонро нависен.
Таромо бера буромадем. Кӯдак овқати имрӯз ҳаво беҳад хушрӯ карда. Офтобак хунукам неста. Боз мо қати кӯдако камтар прогулка мекунем, баъд хона меоем. Детская площадка омадем. Бози кӯдакои қабозӣ мекунанд. Баъд я магазин медураему, баъд хона мерем. Чойм. Ой, хушрӯ кард ирӯз. Магазин омадем, ягон чӣ бигирем. Краска. Амин, отойди. Отойди. Исм вычудим. Исисто. Истабис Ахмаджон. Пафо. Инҷа ҳама барои чӣ мефурӯшам? Парикмахер, салон, чизои даркорӣ барои салон. Магазин буромадем. Мехостам барои шапочка барои милирвини бигирам. Барои моҳи сар ки надоштиям. Аҳмаҷон. Салом бугӯ. Аҳмаҷон. Иси нигоҳ. Мо хона рафтестем. Аҳмаҷон ҳуйка дара. Биё. Спасибо. Чай мара хоб дестачи. Мо ба хона расидем. То видеои оянда худованд нигаҳбон. Хай бигӯ, пока бигӯ. Пока.